ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. чун салом ки кардем ба шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. влоги имрӯзамона сар мекунем бо анами хел савғотиҳое ки хуштоманам ба мо роӣ кардиянд аз Тоҷикистон. шаб ба хонаи абусунам рафта будем ва ин шириниҳо бениҳоят бисёр буд. Абусунам ки кӯдакони бисёр доранд. мо кам камиашро ба худамо гирифтем. Хостам ба шумо навор кунам. яъни кулча бо орзуқ карда роӣ кардиянд. хуштоманам дар ҳамон ҷо хӯрдам бениҳоят бомазза буд. фаромӯш кардам ки гирам. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо миннатдорам ки видеоҳои моро то охир тамошо мекунед, комментарияҳои хуб менависед. ман ҳамаи комментариҳои шуморо мехонам ва дар навор гуфтаниам ба хуштоманам ки раҳмати калон ҳама вақт дар сари мо фарзандон, соябони сари мо фарзандон бошед. худованд умратонро дароз кунад. боз як бори дигар раҳмати калон гуфтаниам. ва имрӯз мо қати шавҳарам ба магазин рафта будем. якчанд намуд гӯшт гирифтем, фарш гирифтем, гӯшти лаҳм гирифтем ва анамин рӯғанро гирифтам. чуноне ки дида истодаед, ин рӯғани говӣ ҳаст. барои манту ва самбуса хело бомазза мешавад. анаку ман ин гӯштҳоро, дӯстони азиз, камтар майда майда реза карда, намак карда ба холодильник мемонам. то охири видео бо мо бошед. умедворам ки ба шумо писанд меояд. ҳар боре ки ҳамихел гӯшти бисёр мебиёранд шавҳарам, ҳамашро ман ҳамихел реза карда, намак карда ба морозилник мемонам. кадом вақте ки дар кор мешавад барои хӯрок, якто аз салофан бароварда аз морозилник об карда баъд мепазам. сараввал ман ин гӯштҳоро хушро шуштам. дӯстони азиз, инаш бошад устухондор мебошад. барои шӯрбо ва авқотҳои обӣ бениҳоят ҳамин гӯштам нағз аст. инро ҳам ҳозир намак карда мемонам. дар ин пакет бошад крилишки, ин мурғи ҳалол мебошад. инашам бениҳоят бомазза мебошад. мо ҳама вақт аз ҳамон дӯкони гӯштфурӯшии тоҷико мегирем. бениҳоят гӯштошон нағз мебошад. ҳозир анами хел пакет карда ман ба морозилник мемонам. хело қулай мешавад вақте ки барои авқот кардан якто мегирам, мепазам. бениҳоят нағз аст. шумо ҳам анами хел кунед. анамин рӯған ҳам бениҳоят бомазза аст. ман бисёртар барои шавҳарам вақте ки шир мепазам, анамин рӯғанро меандозам. саҳари завтракба бениҳоят бомазза аст. ана ин жир бошад барои манту ва самбусаҳо хело ҳам бомазза аст. дӯстони азиз, нархаш ин қадар ҳам қимат нест. шумо метавонед харидорӣ намоед. анакунун ҳозир ман ин крилишкиҳоро хушро шуштам. инро намак намекунам. ҳамихел пакет карда мемонам.
همش را به مرزیلنی خوش رو ته کرده میمانم. دوستانی عزیز، اگر ویدیوی ما به شما معقول شده باشد، ماندنی لایک و کامنتاری را فراموش نکنید. از همه شما یک بار دیگر منت دارم. همه شما که هستید پادپیسچکان عزیز که کانال های ما پیش رفته ایستاده است، خدا از همه شما راضی باشد. در امان خداوند باشید.